салом дӯстон, рӯзи сеюм аст дар бораи мусоҳибаи пур аз моҷарои ҳамлагари португалӣ Манчестер Юнайтед Криштиану Роналдо баҳс мекунанд. Пораҳои нави онро мо имрӯз пешниҳоди шумо мекунем ки рабт доранд ба ояндаи ӯ ва агар дурусттар бигӯем ба гузаштааш. Ҳамлагари португалӣ қоил шуд ки набояд аз Реал Мадрид мерафт. Аз он пушаймон аст ки чаро дарбори шоҳиро тарк кард. Агар имкон медошт ӯ розӣ буд ки дар дастаи қаблияш бепул бозӣ мекард. Мо акнун маҷбур ҳастем мавзӯи Роналдоро пайгирӣ намоем ва бозам вақте ки ӯ ишора мекунад зид нест ба дастаи Реал баргардад. Дӯстон, эди футбол наздик омада истодааст. Мо инро 4 сол интизор будем. ҷоми ҷаҳони 2022 дар бозии аввали турнир Қатар Эквадорро пешвоз мегирад. Англия рақобат мебандад бо Эрони сарсахт. Тими Сенегал кӯшиш мекунад аз Голландия ягон хол ба даст орад. Ин меҳа бошад қувваи худро бо Уэлс месанҷад. Чӣ гуна сюрпризо моро дар рақобатҳои аввал интизор аст. Тамошои ҳамаи бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Криштиану Роналдо дар интервюи худ дастаи собиқашро фаромӯш накард. Ӯ гуфт ки бузургтарин хатое ки ман содир кардам рафтан аз Реал Мадрид буд. Дар Мадрид ман муҳаббат ва эҳтиром доштам. Агар имконияти баргардонидани вақтро медоштам, бепул дар ҳайати Реал бозӣ мекардам. Ман бояд аз Реал намерафтам. Онҳо маро шоҳи футбол карданд. изҳор намуд Роналдо. Аз ҳама ин гуфтаҳо мо як ҷумларо алоҳида ҷудо мекунем. Ман омода ҳастам ки дар Реал бепул бозӣ кунам. Оё дар ҳақиқат ҳамин тавр шуда метавонад? Бепул не, фарз кардем бо маоши аз ҳама кам дар сафи мадридиё. Хислати Роналдо ва эгои ӯро ба назар гирифта метавон ба хулосае омад ки баъд аз чанд муддати дар сафи мадридиё бозӣ карданаш мо боз як мусоҳибаи дигари сенсатсионии Роналдоро шоҳид мешавем. Ин навбат ҳамлагари португалӣ боз ҳамаро дар Мадрид гунаҳгор мекунад. Аммо Перес мисли роҳбарони МЮ заиф нест. ӯ дар пахши мустақим дар шоҳидии миллионҳо мухлис шартномаи Роналдоро пора мекард. Гузашта аз ин, барои баргаштан ба Реал ин суханҳо кам ҳастанд. Тобистон эҳтимоли бозгашти Ром ба сафи мадридиё вуҷуд дошт, аммо аз он ҷо ҳам ҷавоби рад гирифт. Мендеш агенти Криштиану бо рақибони Реал, дастаи Барселона ва Атлетико гуфтушуниҳо анҷом дод ва дарҳои Мадридро барои ҳамлагари 37сола баст. Аз ин рӯ Криштиану бояд аз Перес ва мухлисон бахшиши калон пурсад то бовараш кунанд. Умуман Роналдо дар ин ҳолат ноҳақ менамояд. Тавре гуфта мешавад манчестериҳо ӯро ба бозӣ бо Фулхем даъват карданд, аммо на дар ҳайати асосӣ. Криштиану гуфтааст ки бемор мебошад, аммо худаш барои додани мусоҳиба ба назди Пирс Морган рафт. Бозингари 37сола дарди дили худро холӣ карду ҳамаро ғайр аз худаш гунаҳгор намуд. Шояд ин ҳамон мусоҳибае ҳаст ки Роналдо дар охирин рӯзҳои равзанаи трансферӣ ваъда дода буд. Он вақт Криш ишора кард ки воқеиятро хоҳад гуфт. Роналдо аз ҳақиқат дур аст. Як сайёраи алоҳидаи Криштиану ӯро яке аз беҳтаринҳо дар таърихи футбол кард, вале айни ҳол ҳамин дунё ӯро ба яке аз бадтаринҳо табдил медиҳад. МЮ ба сармураббӣ Тенхаг иҷозат дааст ки вазъияти ба вуҷуд омадаро ҳаллу фасл кунад. Дарҳои дастаҳои дигар барои ӯ баста шудаанд. Сармураббии Спортинг дар фалсафаи бозии худ Криштиануро намебинад. Наполи аз қисми аввали мавсим илҳом гирифтааст ва ҳеҷ чизро тағйир доданӣ нест. Ҳамчунин дастаҳои дигар ҳам ба Роналдо таваҷҷӯҳ надоранд. Дар ин ҳолат Роналдо шояд ба фаъолияти худ нуқта гузорад, аммо ин тамоман қиссаи дигар аст. Эрлинг Холланд метавонад карьераи худро дар дивизиони ҳафтуми Англия идома медиҳад. Ин шӯхӣ нест. Дастаи Эштон Юнайтед таваҷҷӯҳи ҷиддӣ ба Эрлинг Холланд дорад. Гап сари иҷораи якмоҳа меравад. Дастаи нимҳаваскорона аллакай пешниҳоди расмиро ба утоқи Пеп Гвардиола барои ба иҷора гирифтани Холланд равон кардааст. Майкл Клейг, сармураббии дастаи дивизиони ҳафтум, чунин мегӯяд: бозӣ кардан дар ҳайати мо беҳтар аз 6 ҳафтаи бебозӣ мебошад. Ҳама аз ин аренда бурд мекунад. услуби бозии мо ба Эрлинг мувофиқ аст. Омадааст дар ин муроҷиатномаи аҷибу ғариб. Тавре маълум аст Премер Лигаи Англия ба мисли чемпионатҳои дигар бо сабби ҷоми ҷаҳон ба танаффус мебарояд. Мунтахаби Норвегия ба Мондиал рухат нагирифт ва ин маънои онро дорад ки Холланд як моҳ бефутбол мемонад. Эштон Юнайтед мехоҳад ин вазъиятро истифода бурда Холландро якмоҳа ба сафи худ даъват кунад. Футболизе ки шакли бозии пурҳайбат дорад метавонад футболи англисиро ки дар дивизионҳои поёнӣ хеле пуршиддат мегузаранд таҷриба намояд. Он ҷо аз тӯб дида бештар пои бозингаронро ба нишон мегиранд. Пешниҳоди хеле аҷиб, аммо чунин андеша аст ки барои формаи варзиширо нигоҳ доштан Пеп риски калон
накарда холландро ба дивизионҳои паст равон намекунад. Хуан Квадрадо дар Италия мемонад, аммо дастаашро метавонад иваз кунад. Бозингари колумбиягӣ солҳост ки дар серия А ҳунарнамоӣ дорад ва бо он аз дохил хеле хуб шинос мебошад. Барои ҳамин дастаи нави ӯ метавонад Милан шавад. Айни ҳол таваҷҷӯҳи ҳамин даста аз дигарон дида ба Квадрадо бештар дида мешавад. Шартномаи футболбоз бо дастаи Ювентус то соли 2023 амал мекунад. Пеш аз шурӯъ шудани мавсими ҷорӣ қарордоди ӯ ба таври автоматӣ тамдид шуд. Дар шартномаи ӯ банде буд ки тибқи он баъд аз анҷоми мавсими гузашта Квадрадо як соли дигар дар Турин боқӣ мемонад. Ин бозингар бисёр универсалӣ буда ва як тарафи майдонро пурра дар ихтиёри худ вогузоштан мумкин аст. Замоне ки Сарри дар Юве фаъолият мекард, ӯро ҳатто дар ҳамла истифода бурд ва дар ин ҷиҳат футболбози колумбиягӣ маҳорати баланди худро нишон дод. Мутахассисон мегӯянд ки ба системаи Пиоли Квадрадо он қадар рост намеояд, чунки ӯ бо се дифоъгари марказӣ бозӣ мекунад. Аммо чемпиони Италия нақшҳои худро дорад ва бо ин футболбоз корҳои бузургро анҷом доданист. Дӯстон, ман мехоҳам ба шумо бигӯям ки 5 канали асосии YouTube якҷоя шуда канали Телеграми худро таъсис додам бо номи Утка Games ки чандин сари сол мешавад ки бозиҳои футболиро таҳлил мекунам ва дар айни замон беҳтарин канал дар Telegram дар соҳаи букмекерӣ ба ҳисоб меравад. Онҷо бисёртар прогнозҳои бепул гуфта мешавад ва аз ҳама муҳимаш ғолиб мемориянд. Барои ҳамин тестарак ба ссилкаи дар зери описания буда даромада дар Telegram ба канали Утка Games обуна шавед ва бурд намоед. Капитани ПСЖ Маркиньос дар андешаи он аст ки пас аз мавсими ҷорӣ ба дастаи дигар гузарад. Чандин клубҳои топ ин футболбозро метавонанд бо оғӯши гарм қабул кунанд. Дар ҳамин шаб рӯз аз ҳама диққати ҷиддӣ ба бозингари бразилӣ дастаи Ювентус дорад. Массимилиано Алегри шахсан аз роҳбарияти Туриньо хоҳиш кардааст ки Маркиньосро ба саф ҷалб кунанд. Нархи ӯ барои Юве метавонад қимат бошад, аммо тибқи хабарҳои ахир маҳз барои ҳамин бозингар аз хазинаи даста пули калон ҷудо карда мешавад. Маркиньос бо дастаи шаҳри Париж то соли 2024 шартнома дорад. Айни ҳол нархи ӯ бештар аз 40 миллион евро гуфта мешавад. Ювентус ният кардааст ки тобистони соли оянда тамоми кӯшишҳоро барои харид кардани ин бозингар сарф намояд. Гуфта мешавад ки Маркиньос дар бораи таваҷҷӯҳи Туриньо то ҳол ягон ҷавоб надодааст. Дар ПСЖ ӯ ҳамроҳи Верати ду муҳраи асосӣ ва қалбу рӯи даста мебошанд. Дар гумон аст ки шайхони араб ӯро ҷавоб диҳанд. Арсенал баъд аз таваҷҷӯҳ ба чандин нимҳиматгарон дар нияти кор ба номзадии Юри Тилеманс баргашт. Бозингари белгитабор то тобистони соли оянда бо Лестер қарордоди ҳамкорӣ дорад. Ӯ аллакай аз шартномаи наве ки ба ӯ пешниҳод карданд даст кашид. Ин маънои онро дорад ки Юри Тилеманс ба дастаи дигар меравад. Тибқи маълумотот Тилеманс аллакай бо дастаи Арсенал байни худ маслиҳат кардаанд. Нимҳиматгари белгиягӣ ваъда додааст ки аз байни ҳамаи дастҳое ки ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд маҳз лондониҳоро интихоб мекунад. Ба Тилеманс ҳамчунин дастҳои Манчестер Юнайтед, Барселона ва Ньюкасл таваҷҷӯҳ доранд. Баъд аз 3 июни соли 2023 Юри озод мешавад. Арсенал метавонад ӯро бепул ба даст турад. Дар мавсими ҷории Премер-лига Тилеманс 3 гол зада, 1 ассистро ба номаш сабт кардааст. Тилеманс топ бозингар аст ва муҳимтар аз ин ройгон имсол кори Арсенал фақат омад карда истодааст. Ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.